Opel Astra G соли барориш 2006 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Комплектатсияш инҷой мебошад. Ёдовар мешем, санҷиши техникӣ яксолина дорад дӯстон. Ҳуҷҷатош яксолина. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, кондиционерош кор мекунад, боз инҷа USB медеман пайваст кардагӣ дӯстон. Пробегаш 208 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин, ман ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодаед мана. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш бензин, а? Расход чӣ қадар ко? 53 чанд литр ака? Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 969 77 37. Opel Astra G соли барориш 98 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Ёдовар мешем, ҳуҷҷатош яксолина мебошад. 4 балоношам дар ҳолати хуб. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду оинаҳои пеш электропакет, коробкаш механика, ман инҷа USB плеер дорад. Пробегаш 426 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, кондиционераш ҳам кор мекунад неко. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 сӯзишвориш бензин. Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 712 07 00. Opel Astra G соли барориш 2002. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин ҳуҷҷатош оинаҳои сиёҳ шишаш бе, санҷиш техникиш бе. То моҳи июн будааст. Ман ин намуд аз қафои мошин чӣ хеле ки дида истодаед. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 241 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 инжектор мебошад. Сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чиқди? Газ киди? Расходаш 10 та газ киди 90 километр мегардад дӯстон. Ман ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 875 59 59. Opel Zafira соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ёдовар мешем, оинаҳои сиёҳ шишаш то охири сола будааст. 92. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, ин дута сиденьяи пешаш обогрев сидений, CD плеер дорад, пробегаш 409 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин. Ман ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳолати балонаш мана миёна, дӯстон. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 та ва 100 та мегардад, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 44 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 971 00 24 92 609 00 24. Opel Vectra соли барориш 91. Ман ин намуди бернаи мошин. Ёдовар мешавем, рӯлош гидравлика, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ҳай ман инҷо ова камутум корашай. Мана чӣ хеле ки дида истодед, камакак инҷаш вай шуда ки корашай тамом. Ман ин дохили салон, коробкаш механика, ман инҷа CD плеер дорад, пробегаш 468 000 километр пробег. Боз як бор дигар гуфта мегузарем, дӯстони азиз. Мани рӯлош гидравлика инҳоя. Ман ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед, мана. Аввали сиденьяҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Дӯстони азиз, мотор 1.8 инжектор мебошад. ABS ҳам ай, бисёри 91-ҳо ABS намешавад. Гидравлик, ман ин аккумулятораш нав, сӯзишвориш газ бензини? Сӯзишвориш газ бензин. Расход чӣ қадар, ако? Расходаш 10 та ва 100 та мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешем, ҳуҷҷатҳои санҷи техникишам нав. Дохили шаҳр ба гусасем 10 та ва 80 та ҳам мегардад, гусасем. Нархи мошин 20 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 834 49 94. Зафира Элеганс соли барориш 2002, дӯстони азиз. Ман ин намуди бернаи мошин. Мана ман ин намуд аз қафои мошин. Мошин хай рангаш ба корашай, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо хабар медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 401 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин. Ман ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар? 10 та чанд та? Расходаш 10 литр ба 100 километр мегардад, гусасия. Ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатҳои санҷи техникиш то моҳи август, дӯстони азиз. Нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 645 46 54. Зафира Б соли барориш 2006, дӯстони азиз. Ман ин намуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, мани оиначаҳои пешам электроника дӯстони азиз. Коробкаш чӣ хеле ки дида истодед, коробкаш механика. Мана инҷа навороташ ҳаст. Дута сиденьяи пеша обогрев, центр замок дӯстони азиз. Пробегаш 453 000 километр пробег дӯстон. Мултирул боз рӯлош лифт. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин. Ман ин багажаш дӯстон. Ин шторкаҳои қафошам ҳолатош хуб мана. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар ако? Расходаш 10 та газки 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 110 30 00 99. Opel Astra G соли барориш 2003. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мана ин ҳуҷҷаташ дӯстон. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 122 000 километр пробег дӯстони азиз. Пробегошам кам будааст аку. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, инжектор, сӯзишвориш газ бензин, газаш евро 4. Расходаш 10 та ва 100 та мегардад гуфтосия. Ман ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 92 801 92 92. Ман дӯстони азиз, Зафира Опс соли барориш 2002 2004 буда соли барориш. Ман ин намуди бернаи мошин. Ин оинаҳои сиёҳшиша дӯстон. Мана намуд аз қафои мошин. Мотораш 2.2 дӯстон. Ин задни камераам ҳаст. Комплектатсияш Опс. Патроникошам ҳаст қафошанде. Коробкаш автомат дӯстон. Азбаски соҳибаш ҳоли наомдиян илтимос карданд. Коробкаш автомат, ҳама сиденьяш кожаный мебошад, ҳама наворотош ҳаст. Нархаш чанд пул ако? Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 801 92 92. Зафира Элеганс соли барориш 2000. Мани намуди бернаи мошин. 4 баллонаш дар ҳолати хуб дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош то ки яко? Ҳуҷҷатош як сола гуфтосия? Мана газош евро 4, мотораш 1.8. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстон. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 219 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Бисёр ҳолатош хуб. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ кида? Расходаш 10 газ киди 85-90 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 706 86 60. Opel Caravan G соли барориш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир соҳибашон гуфтосиянд, ки мошин истодагӣ, любой ҷошба гарантия ҳай гуфтосиянд. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷо USB плеер дорад, пробегаш 310 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин. Ман ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чанд та? Расход 10 газ кати 80 та. Расходаш 10 та газ киди 80 километр мегардад. Трасса боз зиёдтар, то 90 километр мегардад тон трасса, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Кондиционераш ҳамаш қоидавӣ гуфтасиян. Довар мешим, ҳуҷҷати санҷиши техникиш то моҳи сентябри соли 2021. Нархаш чанд пул ака? 47 савдо мешавад. Нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 212 10 10. Opel Bechke соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон мана чӣ хеле ки дида истодед, дута ойнаҳои пешаш электро, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 372 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин. Ман ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4, дӯстони азиз. Расход чӣ қадар? Расход номаълум. Нархи мошин 38 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 859 10 02. Opel Astra G соли барориш 2001. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин қафошанда инҷа задни камераам ҳай. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, дӯстони азиз. Пробегаш 314 000 километр пробег. Кондиционераш кор мекунад яко? Кондиционераш кор мекунад. Ман ҳолати салони қафои мошин. Аболи сиденьяҳо ман хеле рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ, дӯстон. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш бензин, Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 801 92 92 92 718 54 54 92 718 51 51. Opel Караванҷи соли барориш 99. Дӯстони азиз, мани намуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 143 000 километр пробег. Дӯстони азиз, ин ҳолати салони мошин, мошин як даст асосия. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин шторкаҳои қафошам дар ҳолати хуб. Ана ин багажашам чӣ хеле ки дида истодем, ин шторкаҳои қафо бисёр ҳолаташ хуб. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Бисёр дар ҳолати хуб моторашам. Нархи мошин 43 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 801 92 92.